салому алайкум бародари азиз, хуш омадед ба шабакаи барномасозии бо шумо ҳастам. Ҳақназаров Даниел. Хуб дӯстони гиромӣ, видеои имрӯзаи ман барои шумо чӣ мешавад? Яъне ки видеои имрӯзаи ман чӣ мешавад? YouTube барои ҳамин нафарое ки дар YouTube кор мекунанд, канал доранд, вақте ки 100,000 подписчики гирифтем, ба мо чӣ кор мекунад? Чӣ қадар, яъне ки кадом тугма равон мекунад? Кнопка аз YouTube барои ҳар як истифодабаранда чӣ кор мекунад? Равон карда мешавад. Как сюрприз дорои 100,000 подписчик себерянная кнопка. Вақте ки мо 100,000 подписчик дар YouTube кор кардем, YouTube ба мо чӣ кор мекунад? Ҳамин наводи кнопкаро равон мекунад. 1 миллион кишид, намуди дигари кнопкаро равон мекунад. Хуб ҳамин хел рафтан мегирад. Хулоса ки бриллиантная кнопка. Хуб ба 50 миллион растем, кнопкаи дигарро равон мекунад. Хуб ба 100 миллион растем. Хулоса ки ҳамин тавр кнопкаҳоро барои мо чӣ кор мекунад? Равон кардан мегирад. Яки ҳар яки инҳо аз сангҳои қиматбаҳо чӣ кор кардаганд? Дар таркибшон сангҳои қиматбаҳо доранд. хуб айни замон масалан барои кушодани ҳамин монетизатсия ва барои пул кор кардан аз YouTube мо бояд чӣ кор кунем? Дорои 1000 подписчик ва дорои 4000 соат просмотр бошем ки мо аз YouTube чӣ кор кунем? Пул кор кунем. хуб дӯстони, умедворам ки ба ҳамаи шумо видео маъқул шудагиай. хуб метонен аз видео истифода бурда, аз видеоҳои дигари мо истифода бурда барои худтон канал кушоен, аз канал сум кор кунен, зеро ки айни замон YouTube пули хуб додестай ва зиндагии худтона пеш барен. боқӣ дар амони худо бошед. Моро дастгирӣ кунед бачаҳо. Лайка фаромӯш накунед.